Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих аз рӯи асари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳия мегардад. Таърихро барои он меомӯзем, ки аз саргузашти пурифтихору ибратомӯзи ниёгон огоҳ шавем, сабақ гирем ва ин донишҳоро дар тартиб додани нақшаи муайяни рушди имрӯзу фардои давлату миллат корбаст намоем. Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърихро аз мавзӯи Бохтару Суғд, гаҳвораи нахустдавлати тоҷикон идома медиҳем. Шубҳае нест, ки паҳноҳои ду канори дарёи Омӯ ва Сир, соҳилҳои дарёи Панҷу Вахш ва водиҳои зархези он барои ривоҷ ёфтани зироаткорӣ, васеъ шудани заминҳои кишт ва чун пешаи пурбаракату табаррук эътибор пайдо кардани деҳқонию барзгарӣ мусоидат намуда, боиси дар мавзеъҳои мувофиқ ва зистанбоб таъсис ёфтани нахустин деҳкадаву шаҳракҳои бошандагони муқими Бохтару Суғд мегардад. Мисли он ки руди паҳновари Нил Мисри қадимро офарид, дарёи муқаддаси Ганг сарзамини афсонавии Ҳиндро машҳури ҷаҳон кард, паҳноҳои дарёи Зард Хуанхе Чинро ба арсаи олам овард, руди Омӯ ва Сир низ бо шохобҳои файзборашон бунёди тамаддуни тоҷиконро гузоштанд. Бохтарро чун сарзамини дорои ҳазорон шаҳри зебову ободон, маркази нахустин гаҳвораи давлату давлатдории тоҷикон қарор доданд. Дар Бохтар зироаткорӣ машғулияти асосии аҳолӣ ҳисоб мешуд. Квинт Куртси менависад: табиати Бохтар гуногун аст. Дар он ҷо токҳои ангур ҳосили пурбор ва ширин медиҳад. Оби фаровон замини тафсонро шодоб мекунад. Дар заминҳои ниҳоят ҳосилхез ғалла корида, боқимондаи он ба чарогоҳи гову гӯсфандон табдил дода шудааст, вале қисми зиёди замин дашти бесамар мебошад. Плини дар бораи дар Бохтар парвариш карда шудани растаниҳои ғалладонае, ки ҳар як донаи он аз ҷиҳати ҳаҷм бо хушаҳои муқаррарӣ баробар аст, хабар медиҳад. Зироат ҳам лалмӣ ва ҳам обӣ буд. Чунончи дар асрҳои 5-4 пеш аз мелод аз Вахш канал кашида буданд, ки тахминан бо шохаи ҳозираи ҷӯйбори боло мувофиқат мекард. Дар минтақаи обёрии ин канал қариб 50 километр мураббаъ замин мавҷуд буд. Чорводорӣ ва зироаткорӣ зинаи наве дар пешрафти тамаддун ва дастовардҳои моддии бошандагони Бохтари қадим гардида, дар давраи зуҳури Зардуш боз як зина болотар рафт. Зироаткорон ва чорводорон худро побанди замин, побанди обёриву киштукор, побанди нигоҳубину ба чаро бурдани чорво намуда, зиндагии нисбатан озодонаи бодиягардиро падруд гуфтанд. Хоҳу нохоҳ дар ин зинаи пешрафт ризқу рӯзӣ фаровонтар шуда, зиндагии муқимӣ аз дунболаш сохтани манзил, мубодилаву савдо, пайдо намудани ашёҳои зарурии рӯзгор ва олотҳои меҳнатро пеш меорад. Агар зироаткорӣ сохтани манзил ва бошишгоҳи доимиро тақозо намояд, мубодилаву савдо аз паси худ марказҳои косибию ҳунармандӣ, шаҳрҳои обод ва ниҳоят ҳунари шаҳрсозиро ба миён меорад. Дар сари чорроҳаҳо, марзҳои обёришавандаву ҳосилхез ва ҷойҳои серодам аввалин шаҳрҳо пайдо мешаванд. Албатта, ин зинаи тараққиёт дар Бохтари қадим то давраи зуҳури Зардушт кайҳо паси сар гашта буд. Аз Қубодиёну Термиз кашида то Балху Ҳирот ва Марву Нисо ҳазорҳо шаҳрҳои обод ва деҳкадаҳои бузург доман афрохта буданд. Барои тақвияти фикр далелҳои болоии ҳафриётҳои қалъаи Мир, Кейқубодшоҳ, тахти Қубод, тахти Сангинро ба ёд оварем басанда аст ва метавон афзуд, ки фақат дар паҳнои бо ҳам омехтани руди Вахш ва Панҷ даҳҳо шаҳрҳои дигар чун Бишкент, яъне Вахшканд, шаҳри Тус, Айванҷ ва ғайра мавҷуд буданд, ки номашон то имрӯз вирди забон аст. Шубҳае нест, ки дар паҳнои ҳосилхези руди Вахш шабакаҳои мукаммали обёрӣ вуҷуд дошт, ки онро олимон дар водии Бишкент пайдо намудаанд. Ҳамин тариқ зироаткорӣ ва чорводорӣ саҳифаи наве дар зиндагии бошандагони Бохтари қадим гардида, аз дунболаш тарзи зиндагии муқимӣ, косибию ҳунармандӣ, шаҳрсозию бунёди қалъаву истеҳкомҳои ҳарбӣ ва даҳҳо дастовардҳои бузурги тамаддун ва нишонаҳои нахустини давлату давлатдории ниёгони моро фароҳам овард. Ин нишонаҳо пеш аз ҳама мавҷудияти ҳудуди марзҳои муайяни ҷуғрофӣ ва ҳифз намудани он, мавҷудияти дастгоҳи маъмурию назораткунӣ, мавҷудияти дастаҳои сипоҳиёну низомиён, мавҷудияти дирафши, яъне парчами давлатдорӣ, мавҷудияти сурудҳои ҳамосавии мутантан, ки чун гимни давлатдорӣ хидмат мекарданд, мавҷудияти воҳиди пулии хоса ва ривоҷи муомилоту савдо, мавҷудияти роҳҳои корвонгузар, марказҳои тиҷорат ва корвонсаройҳо, мавҷудияти китоби муқаддаси Авесто ва умумияти забонию этникӣ ва дигар рукнҳои хурду бузурги давлату мамлакатдорӣ мисол шуда метавонанд. Тавонотарин назоратчиёни сохти давлатдорӣ заминаҳои ташаккули давлатро таҳқиқ намуда, қайд карданд, ки давлат маҳсул ва зуҳуроти оштинопазири зиддиятҳои синфӣ мебошад. Ҳамин тариқ, дар асоси далелҳои болоӣ метавон ба натиҷае расид, ки дар замони подшоҳии Гуштосп ва зуҳури Зардушт Бохтар ба яке аз аввалин давлатҳои тавоно ва пуриқтидори Осиёи Миёна табдил ёфт. Падид омадан ва вусъат ёфтани зиддиятҳои синфию иҷтимоӣ, афзудани фарқияти табақаҳо, ташаккулёбии доираи ашрофон, пешвоён ва ҳокимони соҳибмартаба, устувор шудани мартабаи зироаткорону чорводорон дар ҷомеа, рӯй овардан ба истисмори меҳнати ғуломону бардаҳо, хоҳ нохоҳ ба тафриқаи иҷтимоию молумулкӣ ва ҷудошавии табақаҳои мухталиф дар Бохтари қадим оварда расонд. Дар ҷомеа табақаҳои соҳибнуфузи ҳокимону шаҳриёрон, пешвоёну ашрофон, рӯҳониёну мӯбадон, сипаҳсолорону лашкаркашон пайдо шуда, мавқеу мақоми худро дар ҷомеа то рафт устувору васеътар мекарданд. Дар айни ҳол нуфуз ёфтани табақаи косибону ҳунармандон, деҳқонону чорводорон, тоҷирону савдогарон боиси густариши шаҳрҳо, пайдо шудани қалъаву шаҳристонҳо, марказҳои тиҷорату роҳҳои корвонгард гардида, тарзи ҳаёти шаҳрнишинӣ ба заминаи нисбатан баландтари зиндагӣ бурда мерасонад. Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих дар мавзӯи Бохтару Суғд, гаҳвораи нахустдавлати тоҷикон идома дорад.